мақомоти тоҷик мегӯянд ки ҳудудан 100 худравии дуздида шуда дар аврупо дар ҳудуди тоҷикистон ошкор ва мусодира шудаанд ва омодаанд дубора боз пас бурда шаванд. яке аз бахшҳои ҳамкории полиси ду кишвар баъди он мавзӯи мошинҳои дуздидашударо дар бар гирифт. вазири корҳои дохилии тоҷикистон рамазон раҳимзода дар посух ба саволи хабарнигори радиои озодӣ дар душанбе рӯзи 20 январ гуфт ки то ҳанӯз олмон қадами расмие барои баргардонидани мошинҳои дуздидашуда ки дар тоҷикистон пайдо шуданд барнадоштааст. мутаассифона давоми 3 сол аст он шартномаи байни мо олмон ки мо лоиҳа кардем барои ҳамкорӣ фиристондем дар омӯзиш аст. ин ба имзо нарасондистанд. хеле аз тарафи олмон кае ки имзо шуд мо механизми ҳамкорӣ не фақат як дуздии нақлиёт тамоми самтҳои ҳамкорӣ дар соҳаи мубориза бар ҷинояткорӣ мо ба ҳам пайваст мекунем ва ҳамкорӣ мекунем. он нақлиёте ки ба тоҷикистон меяд албатта медонед аз тоҷикистон чандин давлатҳои дигарро мегзарад. агар дар дуздӣ агар дар кофтко агар қарор дошта бошад дигар давлатҳо ва ҳангоми гузаштани сарҳад ва ё санҷиш мекунанд. не мутаассифона дар он ҷо пайдо намешавад. меяд вақте ки дар қайд мемонем баъди 6 моҳ баъд гӯё ки дуздӣ гуфта эълон мекунанд дар кофтко эълон мекунанд ки аллакай 6 моҳ дар дасти шаҳрванди мо қарор дорад. яъне ки баъзан ҳис мекунӣ ки аз тарафи махсусан ҳамин кора мекунанд ки мошин нақлиёта фурӯшад дар ҷояш омада расад баъд кофтко эълон кунад. як мутахассиси бозори мошин дар аврупо дар суҳбати бидуни микрофон бар радиои озодӣ гуфт ки яке аз маъмултарин схема ё роҳҳои қочоқи мошин аз аврупо ба кишварҳои мисли тоҷикистон ин аст ки дар аввалин соатҳои дуздида шудани мошин дуздон онро аз иттиҳодияи аврупо берун мекунанд ва дар кишварҳои транзитӣ соҳиби санад ва рақамҳои нав мекунанд. сипас ин мошинҳо ба қаламрави собиқ шӯравӣ ва ховари миёна фурӯхта мешаванд. соҳиби мошин аз роҳи ташкили дуздии мошинаш ҷуброни калони ширкати бимаро дарёфт мекунад. бо ин чиз ӯ ҳам аз мошини нархаш поинраванда халос шуда ва соҳиби пули нақде мешавад ки бо он метавонад мошини наву беҳтаре ба даст орад. мошинҳои навъи мерседес ва опел ки дар олмон истеҳсол мешаванд аз серхаридортарин мошинҳо дар тоҷикистон дониста мешаванд. умар раҷабов як воридкунандаи мошин аз кишварҳои аврупоӣ мегӯяд берун кардани мошини дуздӣ аз кишварҳои аврупоӣ кори осон нест. ӯ гуфт то берун кардани як мошини дасти дуюм он тақрибан 10 бор санҷида мешавад. ҳарчанд ин тоҷири тоҷик эътироф мекунад ки аксари мошинҳое ки онҳо аз кишварҳои аврупоӣ ба тоҷикистон ворид мекунанд дасти дуюм ҳастанд. баҳси мошинҳои дуздӣ дар тоҷикистон то ҳадде ҷиддӣ гирифта шудааст ки 2 сол пеш ин кишвар барои сабти мошинҳои гаронбаҳои воридотӣ 90 рӯз муҳлат муқаррар кард то дар ин муддат аз тариқи интерпол мушаххас карда шавад ки мошини дуздӣ аст ё на. мақомот мегӯянд ин муқаррароти нав барои мошинҳои седани қиматашон аз $30,000 боло ва барои мошинҳои ҷипи нархашон аз $40,000 боло таъин шудааст.